салом алейкум дӯстони азиз, ҳамакаса нағзен сӯзи нав айхона ями соҳибхона қалами фаберлик ёфтам кашиду чашмомда ва туши фаберлик зурбданеки бароки ман намекардам туш пуш редканаки аки дидам косметичкашда қаламу туши фаберлик тушиш зурнеки хеле абъёми тол додаги хуш рӯи аккуратни хеле намечаспидаги хулоса видеои мо сар мешава ва чӣ хеле дидем неми куҷое ман наравам пешам фаберлик мебурам баъд шумо мегӯед фабрика реклама накун бовар накунед на косметичка дагам вана мондаги духтарако ана кӯҷ ман мехоҳам шумода дар бораи Фарзона Бону камакак нақл кунам. Фарзона ягона одаме ҳастае ки гарантияш қатъи мега касе қатъи ма дар фаберлик кор кунам ма одам меёрам худам реклама мехарам мега ман маҷбур намекунам духтарома ки 500 рубли партоя мо реклама мехарем мега ҳама вақт худам реклама мехарам худам одам меёрам нашоди одам ягон майда фикр накунед ва чӣ хеле ки медонед скидкаҳои соли навӣ рафтаест ҳама чи арзон шумода мебиёяд ва баъзан вақте ки ма фаберлика реклама мекунам одамо мегӯянд ки мешавад ки просто харид кунем кор накунем. Конечно, мешава. Не ки шумо ҳам харида мекунен, пафчи бидурен регистратсия кунен, баъд мебинед чӣ хеле арзон меғалтатона бор, баъд медурен корам мекунем. Барои ки агар регистратсия карда харид кунед, шумо да выгоднее. Барои ҳамин Фарзона да ҳозир муроҷиат кунед, рақамаш дар рӯи экранай. Оиди одам овардан гарантияш қатъие да ки одам мебира. Ба чӣ хотир? Барои гирифтагие ки апай хотият бугӯ ман худам реклама мехарам, одам меёрам. Просто мехоҳад ки чизаш зиёд шава, командаш одамош зиёдтар шаванд. Ба ҳамин хотир шуморо ҳаматона корда даъват мекунад духтарако ва ҳама чи арзон шудаги бидроян яксолина харидтона метавонед ба нархи 30% бигирен бикунед. Подписчикои намо Wildberries заказ кардем. Ноутбук, мини ноутбук заказ кардем. Wildberries 14000 рублейда. Камтар майдатар гирифтем ки кор кардан да осон шава, сумкада духта бурдан овардан да дар осон шава да. Мақсад да ин ноутбук на кино тамошо мекунанд, на бозӣ мекунанд. Мисол ноутбукои мо дар хонамон ҳам кино тамошо мекунанд, ҳам GTA, PTA бозӣ ки мекунанд. Калоная и чиста барои корай. Не ки ин бача мега ки компютер май мега. Ой, не, кор ҷавобам кор мекунам дар Иран ҳозир мерем тестш мегзаронем, чекпек ҳамаш дар дуруша аге мақбул нашавона обратно метем. Ба мо шавурмахӯр рафтасем инаҳа чизи мо омадеста. Аробаи мо ба сӯи Пенягина меравад дӯстони азиз. Манкуша манку Манкне ака то Пенягина чанд сум да мебарен ях каде кадом су остама хел мекунем ки ман инҷода бояд биғалтам дар чуқурё бирам фикрои манам тарӣ мешавад дар инҷа тамошобино инҷара бинед чӣ хел хушрӯ чӣ хел Москва худомош баланди хушрӯая баъд чӣ хел дур-дуранда херанги мо нест часпидаги инҷан хеле чӣ меган амира шассе чӣ меган хунукайне ки шамола Москва звенит колоколам. Баъд дар соли навӣ фақат дар голубой огонёк мегуфтанд. Зир. Подписчико интересно во чи? Ай, наиҷо омадеме? Ман инҷоро нағз мебинам мехоҳам намедуру чи бурам наими снижокай ку интернета дидам унҷа хали каток буда. Ё, ваёда интерес нест. Мумкин бисёр рафтем барои амрои ма рафтан дар чун куҷо рафтан омадем наинҷа Самир я 4 симкарта чорни гирифт додагмон кушодистаешона чипа намедонам
چی واشک شد اینجا شاورما دونر آماده رقماش گم کردی شاورما میگیره میریم خونه اینجا نه نونی خونگی بده اینجا شاورما چی شاورما وجه داخل پیراژوک کартошка 50 рублей پیتزا 80 روبل سیم کарташ ку зачем Каним и снабнем чигапай. Короче, зберем компьютер хардагим, она нишонтон метам. Она ёба-ё мекнем, хамма чизуша. Гиронуш мекнем. Ах, накайки, то шаурма ждать, когда на яхкаде. Ам ёк, хунук намехран. Ва одамой ки пешон омадагиш мо хунук намехриш может закалён шидагие, мо не. Мо Таджикистоне автобруя. Омадагие моли закалён нашди. Инч магазин дерс да фрукт. Добрый вечер, диспетчер. А кадомыш бы пьёза не мефаим? Не пакет дор. Какие пьёза Пакетlarına kuşna dora. Buçuk piyos koyda dora. Капуста пьёза меня. مفتون به فیوز بریم شاورمامون آوردیم امجامون از این میخوریم شاورما رو بینید این قدره نیم کیلو زیاد چند گرم باشه این تیسته 800 گرم ایده شاورما это вообще подписчику шаурма не خیلی فهمو бу обычный лаваш астай сырный лаваш чӣ ман дорад дадуш сырай ду просто цветшам хеле куркумай фаҳмо подписчику як нигоҳ кунед ин шаурмаи нозини мадора мо хурдестем ам қаша хурдам сер шудам бо чӣ овардиам самбуса ия самбуса я се дона самбусаи обични мешавада биҳад калон хрустящий карапасти равған че да бывает маска Сливочная. зур тофтесте аппетитный нек мана метону хурда худш маза када хурдесте айна маза када бонаги самсак ҷушта пихосиаш мо дурӯғ гуфте нахурде одамо эфирда самсак тестаде анки мо шаурмаро мехӯрем самбусаро пага бо шаурма хеле аскола тенҷ мегзарада тамошобинои на ҳамо компютерчамона гирон кардем ватсап чизе кино доштан дар онҷа гузарондем ана малекум барфурам бино ҳама берамрӯй мегирам бахудо хай мара медонеста ҳар қати ким ҳатман қадрузияш даки ман навай хохистам ой мара метарсим ки кук мезанам чикчирек ҳам қасрш мекунам бо миёя ҳам қасрш мекунам бо миёя бихе бра усу бра ман метарсам ту кут мезанӣ ти просто кут мекунӣ мара попу метам просто бо духтар
духтаракот дар бораи футбол гап бизанем. Баъди муаррифии Фаберлик гӯш кунед дӯстони азиз, касоне ки реклама мехоҳанд рақамҳоро дар рӯи экран мемонам. Барои ҳамкорӣ марҳамат дар ин рақамҳо мо WhatsApp дорем, муроҷиат кунем ва ҳаматонро ҷавоб медиҳем. Ва касоне ки реклама гирифтагианд дӯстони азиз, ҳар яки шуморо вақте ки ман мегирам ки ҳафтаи дигар яъне ки ҳамун ҳафтара дар давомаш аввалшай охиршай шуморо ҷавоб мекунем, рекламатона мекунем. Бисёриҳо маро менависанд вақте реклама мегиранд, мегӯянд ягон сумтием пештарак намешавад, не хеле мешавад, барои ки ман ҳар як нафареро ки мегирам дафтарда менависам, масалан ноадолатӣ мешавад, ман агар барои 500 ё 1000 рубл ва партом шуморо бигирам бикунам. Ба ҳамин хотир навбаттона интизор шавед. Дар пеш соли навай умедворам ки ҳама подписчикои ман активнигишона нишон дода дар ҳама рекламаҳо саҳми худшона мегузоранд. Оли дар пеш рекламаҳои Фаберлик, рекламаҳои Атоми, рекламаҳои магазини либоса, рекламаҳои канало аст ки дастгирии шумо дӯстони азиз дар кор омада. Шумо чӣ хеле ки медонед, ҳар як дастгирие ки шумо мекунед пешравии моа. Ана имрӯз ман духтарако ҳамқа яхай ҳаво чӣ рафтестам. Красни кити митиши бояд барам пеши ҷани Раҳмоналӣ, дамҷа бояд во бухӯрем ва баъдан хай мебинем ки чӣ хел мешавад, куҷо мерем, раҳгу мезанем ё не. Подписчикои намоду каса биромадестем дар лифт марадечо курткам ғавси калона ду тама медорам дар куртка. Охами яхай каток. Короче, подписчикоҳо чӯ ҷада каток бозӣ намекунанд. Мо мечтад мекардем ки барф ҳамихе борада душанбе каток немайдаки монда. Бо специально калушҳои хурдашудагӣ фачи кӯҳнара использовать мекардем ки зур шава каток. баъд вай мекардем шаваки мехестем ба ҷои бо ов мерахтем сари мехестем ялақас кадистай очаи мане ки пишихонаи мо да мекардем да беспределоям кӯча мо ки меан кор да пишихонаи мо мешид ба очаи ман кӯдаком нахалтанд гуфта ягон чӣ нашаванд гуфта медоне чӣ кор мекард ними шава мехест хокисарои печкара дар дури ҳамқа меҳнатҳои мо меандохта болои катоки мо мерехт. як хел вақт саҳар мо мехестем ки каток аллакай хароб шуда ҷое ки мо як гала каток кардагим хеле яхаки шишагӣ шудагӣ ман хеле ки ҷада каток набуда. ай зур буд не ки вақти мо бозиёше духтарои ҷада ба ҳакумат тарафи ҳамон митишира кишидум шиштум да ҳамон метроя чия то чира омадум Ярославский вокзал омадум. Инҷа харитада нигоҳ дорам ки куҷо бурам. Google дам задагим ки куҷо бурам. Ҳамаш аниқай. Не ки бояд ягон кор шава ку дар мобайл. Ягон кори ман бе путешествия намешава. Иҷада дилам пура ки харитара дидум гуфтум ози ҷои даркорим да баъди 3 остановка ман мерасам. Не ки ози ман видео дорум. 2 соат чид ман нарасидам. Ҷида дорум дар инҷа. Ҳамин планои ман резка вайрон мешаванд да. Резка дига мешаванд. вақте ман мехоҳам як кори дига кунам бояд як тӯр дига пайдо шавад. короче ман дунёро дидам. Дунё биромадам. албатта харита ман бояд бинам ки кадом су бояд ман бурам. ана дӯстони азиз площади 3 вокзал. ятш ияй ба фикрам ятш у боша ятш и боша барои ки ама автобус короче че омадеста будем гуфт площадь 3 вокзалов Ярославский, Казанский, да. Бад учи Ленинградский. Она Москва мегана. Она Ира Высотки. Высотковый авалини Москва. Солой акам союз да. Кино да метидум. Высотки. Она не написана нигде. Jingle bells haydaja. Ana omadem do'stona zana mijada rizq kardیم. من کارتم اکو بالانس بود کار کردم که میرم اخم میدین کارتا دا ایجا ما باید این ایجا سوار شوم 3 остановка انا برم
мицини мициши не ки иҷада картаи ма ба кор намеомада ама ҳама астаткай пӯймада карта парсунки свобод набрам биём вайна иҷада одам билет харидам ма ядда урса гуфтам ки можно явам с кино шумо омада билет харед даш обратно 679 рубль буда нет талх каштан гуфтам кардам картаи мураи бомж диздания ана мо иҷада мондам ака хуш омадед ягон кали чеҳраи тоҷик нест ки ма бигум ки биёмада картаиту партам ту мада билет бихар чико мекунем ака интересно хулоса дӯстони азиз ман помощь фарёд кардам ҷани рамуналла гуфтам ман мондам дар инҷа боз ман меом гуфт гуфтам биё хай мага ягон ҷои гарм биё бушид ман хе кофтум гуфтам ҷида универмаг ҷои гармтаринай ман медурам раждат мекунам агар вай намебуд ман чӣ кунам чаҳанозаро ғам медодум бо сайкор бефараме хай на инҷа раждатш мекунам дастум шох шид сазои ман ҳамин мегум ку таъриф кам дар хидмат мегу таъриф мекунина шамоз бо аҷибот хунукдае вай дод магда ёлучка будай анам хел саргузашти ман на вокзал площади се вокзал ҷои қапробкае айси ма бояд кремл бурам буда уҷа стрелка задагим буд ёдам ами чертонаку имам ка метарсам музоам аму музоҳои киногия худам ман медонай чӣ хеле пӯшидагим бабулои семечка фурӯшак ирсаку мепӯшамку анам тари дастум перчатки вазбин неҷа рост мора московский универмаг мебара неҷа қоқпар буда нек яхай иҷа зубда айпадзе меход рост мебаромадай московский универмаг дае ана инҷада ман ждат мекунам дар инҷа влог ба фикрам тамом мешавад бишико шумо да красной площади пагах мебине ай гармӣ хай мардум гумтон ба тамом хай карда будам падишко инҷа омадам ку магазини боёя чие вообще одамизод нест московский универмаг да шуба муба короче иҷа маълумае ки ҷои бояи ин магазини он Дмитрий Солдатов нестай тина гуфти адресаша бигӯ одам нест вообще да иҷа бо ман ба ҳамин ҳафти бабуле семечка фурӯшам инҷа омадам ҳаҷа гармай мака иҷа биромадан ша бигӯ обратно мо мебуроем иҷа выход ахзо выход да исубдай хай балош мекунем